Ассалому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Ва алейкум ассалом. Ай шабона хуш омаден. Мо да ҳами борон боридастай. Мегӯй сел. Ҳами хехнук. Сарвиноз ва алейкум ассалом. Хуш омадӣ. Сарвиноз тарафи шумо баям борон аст? Эфир кадаку. Валейкум салом. Борон ҳо ҳам хе борон гирифтай. Салом, валейкум ассалом. Ничего не поделаешь. На квача. Ты даже не могу играть. Шамолак, о, ак шамолой кони будумаи. ҳамноя ҳамшаҳрӣ мегӯед не тахминапа. Ҳа. Мусулманские одежда ҳамшаҳрӣ мо. Карнавал, салом, валейкум ассалом. Дарни антенна нестай. Ман сообщество уже мондагиём. ҳамин касе худша сообщество монда, телефони ман да дасти ҳаваяй. Нав сообщество мондагайҳо, связ безе баъзе мекушам ба фикрам. Манам ҳамшаҳрӣ ҳо. Иҷа ина 4 касем ҳамшаҳриҳо. Часпидаст. Агар часпа хитон байни хитон нависта метонен духтарако? Мазурку акҷа шумо карнавал кони будум миҳама. 4 кас. Салом хоҳарон фарзандон ҳама нас. Чияй тоба мегӯй? Салом алейкум хоҳарони аҳли ислом. Ман раҳгум задам байни ленабодиё дармагарам отписаться кунам апайтахмина. Чӣ ба? Отопление надод. Исмоилова алейкум салом. Во мага. Ассалому алейкум. 4 лайк хидам. Ва алейкум ассалом кухнятиҷи. Хуш омадӣ. Ин пузири амоз мемони бачам гум мешам. Ваҳ мега ваҳ. Фотима, ассалому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Апаҷон шумо хубен? Ва алейкум ассалом Фотима боно. Шукронаи Аллоҳ состин. Худа чӣ хеле хуш бошен. Ҳама вақт саломат бошӣ. Мо ва додагии чанд рӯз син отопление гирём. Салому алейкум нагирифтед? Надидам охи. Салом хоҳарон фарзандон ҳам нақс. Ира ҷавоб додам ку? Ин саволтуна саломтуна ман алек гирифтум да боло. Ассалому алейкум ба кулли мардумони мусофир. Ва алейкум ассалом. Хуш омаден. Полни группа да дига забона алиш каден. Ман нафаҳмидам чӣ гуфтен. Ҳайрон чӣ ответим? Ҳаре ки аз Олмон бо ман киртаи арӯси мусулмански лозим ягон адрес битен. Сарвиноз навода бисёр хондагӣ неми? Салом дарутон телефонаи хитон. Не. У картинкай. Тахминаҷон хубен фарзандон ҳама хуб аст. Шукронаи Аллоҳ ҳама хуб состин. Ай шумо пурсем. Часпи телефон нафаҳмидем бахшиш. 24 дагҷо. Ино ай маҳрам Исмоилова. Дар кони будум апа мешеними намедонам. Ҳама каса хубен тинҷин хешта буро ватан хуб аст. Шукронаи Аллоҳ ҳама состин. Ана и карнавал худи кони будум. Чо када истен шумо?
گنجینه جان سمکت رو بگی بچم جوش دامو ما بطره موندگیم نوازی گریون کردم خونه هم قخنکه نبرار همین آدم چی لازم باشه؟ کیره؟ اپای تخمینه امروزی دروز با دست کرده دختم دستان شکوف شید ای سوزن زنی رو زور کو با دست چی با میدوزی؟ پاپچکا مامچکا سلام و علیکم السلام خواهری عزیز خوش آمدی از اون ای چی پرسم خوبیم یک دودرکم در جنگ بود خدا را شکرانه خوب است اینجاست خدا ها مرا نگهبان باشه مرا میپرسم آخی همشهره میپرسه آخی گنجینه جان سوزه مونده نشده است ای رفته اومدن مکتب شکرانه الله سوزه مکتب نرفته استیم هم خیخنکای هر دوشم شمال کشیده و گنجینه شمال کشید با دودر شده گذشت معلماشون گفت که نبیار لیچنی کنی با بیار لیچنی هم نکده استم چی دارو دادن من نمیدونم دیتسکی اکو 3 سال بگوده بودم همه چی یادم برآمده تو تخمینه که یک کانال مرا اعلان کنین مورم خبر گیرن اینا کانال کوخنی تیجیرم دستگیری کنین ماشینم نه آخی مرده در دست دختر با او را پوشیده میشته دست کسی دختر گیره سلام به همه خانومان و علیکم السلام خوش آمدین همه گریپی بیزه بای که ما مردیم و زنده شدیم اکو ایمون او سر شده است خیریت تسب نکده استم یا همین روز سپری برای بینیشون آوردم میگم همین روز پاراسیتامولیشون تیمو پگه سری هم تیمو پگه دیگه مکتبشون برم مکتب و صادق برم که سر ممه کفونه ای کنی بودو میشوه مسلمانسکه одежда چطور настроенید نیست پاپچکا پای تخمینه جان میمونین خوب کنیم ساعت 12 شب شید موده ای آخی موده بر وقت ساعت 6 شیده ای بوکلینی دیتسکی تین یک روزه دوبار بعد اوقات فایدهش نغزای ای سیروپای چیه آلمون با سرفش پدرکای рецепти от таджички. Салом алейкум ба ҳама хонумони зебосозин ҳама каса. Ва алейкум ассалом. Рецепти хуш омаден. Мо созай шумо пурсем без имя. Салом алейкум ва алейкум ассалом. Чокари хоҳари ҷон биё. Ай бари боло гузар ку. Кудако созан тинҷан. Ассалому алейкум ҳафтум лайк. Ва алейкум ассалом. Дили танҳо. Хуш омаден. این گریپ نگینه دختری عروسم گریپ شده است گریپ اکو شمالو سر شید خنکیو سر شید تموم همین سعدی که مکتب میرون یکتش کسل باشه همشون در میگذشته ای با خونه هم خنکه یا برا من اومدم اینایون بیو مردمی مسلمان میگم ینگه سوزی خوبی کودکات رئیست سلامتی سوزه شکرونه الله سوز مهینه سلام علیکم علیکم السلام تبلتکه روزی کمان نمشه نویسته گیرون ای بوک اینی دید مردم مسلمان من پروینه کیه بو؟ پاپچکا خوش باشه سلامت باشه خوبین تخمین شکرانه الله ساز اشما پرسیم آسیه من آسیه آسیه جان تیجی باشی میمرم در اپای مایم ساز شکرم
нӯширги курут чӣ беқати ман алектон намегирем тоба маҳинабуно салом таълек гирифтум биё мега тахминаҷон ӯ дар даруни хона касал шудааст грипп берун намеброя ако мумкин обу ҳавои тоҷикистон дига буд иҷа дига ҳай чӣ мумкин хунукҳои иҷа сахт боша намедонам тоҷикистон ҳозир ҳам қа гармай ки очамшон мегам хе гармай ман гуфтам бо яки кондитсионер гирён накунем мега не ву мега гармай ҳаво ман гуфтам иҷа далга ҳама куртка пӯшидай ҳама каса хуш омадем духтарако чӣ гап буд чапай мардум тинҷай ку обуна шавем тахмина дили танҳо ки кадоми осияин шумо зарнигор салом тахминаҷон шумо пеш аз паспорт гирифтанатон патент доштем не ваалайкум ассалом зарнигор ассалому алайкум созин хубин апа ваалайкум ассалом хуш омадӣ худо чӣ хали сози мусульманская одежда где находится мусульманская одежда ин амиҷа дайку хандида шитай осияҷон ваалайкум салом занти тиҷи чӣ апаш моям касал бачаи семоҳамам гриппи сахтам хеғам додест агаре ҳама грипп шидайдам мумкин ҳами хел бошад тахминаҷон намедонам хай худованд ҳамаи беморона шифои комил тия ай духтари дандон омадам хабка номи ҳамун духтурора наги ки ларзам мегира пага ман худмам запис дорум сеюм борай запис мекунам удалид мекунам запис мекунам отказ чӣ мекунам отменид мекунам ганҷина муаммараку тамомам ман даиҷа зайнитум ку шумо кино кунем ҳозир ман шумоя пляж мебарам ина берун да боронай ку лой лужа мебарам пляж мекунем ҳарда мультика бикуш чӣ хеле мебинӣ мебин ина бироз агар ҳами симора бижумо букана мерам чо мекунем порядка тез порядка тез ку порядка тез ҳар дута гуфтестама осияҷонам канали нав шуди бо ман зане ваалайкум салом шукри худоҷон гриппи ҳастам шапаракҳо осия хоҳар бошад дили танҳода обуна шавем тахмин ҳава як комментариямонен мешам ҳамун розочката бикуш хай оз ман телефона мекушам ба гап мезанем мардум ганҷина россияда чи ай россияда нафаҳмидам болора нахондум чи бале чӣ пас ёбе духтаро медонем чӣ пурсидани будам мегум аку раис кати закс кунему ба пасобия мегирифта бошум ё ки не ина 15,000 даход менавистиян медодиян ҷои кориш ҳавай кати ба метонам ман супоридам ҳами қа мегирам ё ки намегирем 40,000 бигем ку ягонтатон гап занем во холаҷонам созен хубен номоя иваз кардем хубен осият инҷаин телефона теҷе пришивка задан акан алишид холаи шафоат ассалому алайкум созен саломатиётон хуб хонагиҳо хубанд фаришта салом ба ҳама занҳои азиз ва алайкум ассалом хубен марияма пурсидам омадам гуфт касе тройка дар кор боша нависен размери панҷоиду тракофта истан клиентот киҷуда мегардӣ ки буду пурсида иста буд аёдум буромадаку болора хонда фурӯхдад не намегирем ва ба худо
осия ман 4 июлда рафтам, 25 июлда омадам, духтарчама овардам, обод кардам. сабр. салом алейкум тахминаҷон, шумо назми бачаҳояшон назми бо пособия гузашт боис шумодам. ва алейкум ассалом сабр. не пособия нагузаштай, ҳоли айдута калоним нагузаштай, намедонам ё сентябра моҳи августа дода буданд, чун ҳамаша ятта карда ки нагузаштаистай. мегирен апаҷон, ҳамиқа мегирам. салом алейк. ва алейкум ассалом. гуфту марьям медонам даҳанотона нигоҳ мекунанд, соз бошад наметам даходтона. охи 15 000 соз нестай ку? шумо дар кадом шаҳрен? шаҳри Калужский област. самира. ассалом апаҷони тахминаҷоном. ва алейкум ассалом самира бону. чо кади сози тинҷи саломатиёт хубай, хуш омадӣ. апай тахминҷон нашинохтим, азиқ шуда мерам хоб мерам нахоб мара нашиносем. папочка мамочка охи нашинохтум ба худо. апай тахмина мега. саша. салом салом. ва алейкум ассалом. хуш омадӣ саша. гузаронем ягон кидаку. ман тура гуфтам қарор бест. ассалому алейкум ҷони хӯрам. ман шукрона алло худем тинҷем. ҳама вақт сиҳату саломат бошен шафоат хола. не метан кам будай. агар не чӣ кунем, дадаме пиримон хай закс кунем магарам ки бечора патен наспора. ҳар моҳ 5900 рубл будай Москва. охи пособия то мат-одиночка набошӣ наметиҳанд. агар мат-одиночка бошӣ мегирен. охи ҳама гирифта ховай ку. тройка чанд сумай мега? тройка 2800 духтаро. шумо дар кадом основании паспорт получать кардем? чӣ кати переселени кати? нашод пособия дар ходи раистон ай худам пурсен. ай мара мепурсам мегӯй. хама кор намекунам мегӯм. агар рӯзи ман одиночка кати ина гирифтаистам то ҳамин 18 солагӣ даход паход намепурсидям. пособия мегирен ҳамо чунки шумо многодетни ҳастен. фаҳмо. раиса гуфтам ки беё я эфир кунам ҳамун духтаракора пурсам. гуфтам бахай ана ай тоҷикистон литову справка мебиёяд, то падават мекунем, худаш ҳамин зимистон мешава. як додаре ки полковник доштам дар ҷӯши ҷанг буд. 3 сутка аз розоят чашидем ки ҳамин ҷанг тинҷ шавад. тамошо дорем авая моам. мегирем неки ранги мат-одиночка бисёр намегирӣ. фаҳмо. муда бачаҳон да 3 кӯдакам пособи 17 000. сабр ба закс дори қати шавҳартан? мегирӣ апа ай 7 то 17. ташаккури зиёд. худованди шукрона ки ҳама ҷанг тинҷ шуде. агар не туяш дад кунем, туйда хабартон мекунем. чӣ хеле переселение оформид кардем. 1 сол официально кор кардам, баъд ана подавать кардем, ам хе официально кори кардагимон кати. ҳамаи регион ҳар хелай ку ҳозир мода ҳамин переселениеора нобуд кардан гумай нест. ана квотаам ҳозираш да набуд, намедонам пайдо шид нашид, дига напурсидам, барое ки мада дига дар кор нестай ку. сабр кӯдако чанқариян ки иқа кам мегирӣ. 1 сола, дуюми 8 сола, сеюмиш 2 сола кӯдакон. беҳад мардум азоб кашиданд. 3 мурдара ҳеҷ кас намешиноса. бечоро беҳад безеб сӯхтиянд. худо ҳеҷ касаи хел наша. омин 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 омин. бояд ай 8 то 18 сола 12 000 ку 12 300. фаҳмо ура туй мехӯрем. худо хоҳад. мардак биро я рақс кун. чанд бора эфирм да медро я гам намезана гӯшкада мешина. тарафҳои мода ин хел мегам.
квота қатӣ метонем гирем? Ки медона кубга квота қатӣ конечно метони паспорт гирифта. Ами кухня тиҷи дар кадом шаҳри? Квота ози дар шаҳри Калужский област нестай. Квотара чӣ кардан? Айбан гирифта будан то моҳи мая. Ана вақти документ медавидум меомадам ҳамуҷа гап мезадан, одамо мепурсидам. Ана ҳозир айбан гирифтагӣ будан, намедонам бо мондан дар байн ё ки не. Ҳамаи шаҳр ҳар хел мекунад. майли хай назмоне саломат бошен рецепти. Не 15,000 Москва ба. Самира ту аму Самираи Самара да будагӣ нестӣ? Апаҷон ош биёен. Зурку. Баҳриддин салом апашка чӣ гапа иҷада мегуфтӣ? Ва алайкум ассалом. Иҷа тинҷиай ку туй хабар кадаисте? Числош номаълум. Печкара мондам иёдара ҳуй кардану гум шидане. Нема ай Иркутск. Туи ки? Туи я блогермо. Салом, афтата нишонти чӣ? Не, афтама мебинӣ дига мегрезӣ. Ба пӯш меғалтӣ. Мо дар Тулаем. Думодам ЗАГС кардаесте. Барои нав хонадоро падарка гуфтанд биё метем квота қатӣ. Беҳтарин айку. Ман через интернет занг задам. Нашод квота гуфтам биё метем квота қатӣ. Охи метиан. Апай тахмина. Ина ҳамин мусулманский одеждара пурсен мега ман чӣ хеле афт дорум. Ҳамин духта мара мебина ҳар рӯз хонашон даём. Қинай получать кардани паспорт, ага не види постоянный дорум, наметонам гражданство да. Чӣ ба қинай? Салом апашка. Ва алейкум ассалом Фотима Бону. Чӣ хеле сози тинҷи саломатиёт хубай. Бачаакат созай тинҷай. Калонак шидаистай. Як ҳафта пеш буд некин гуфтак регистратсия Москва боша. Област намешава. Худу дагҷое ки? Ҳозир ба фикрам гуфти диди аёдум бромад чӣ? Люберцы. Иҷа бо киҷоай? 44 нафар ҳама каса хуш омадем. Боло будаги оха поён фуроен. охи боло да нашинен. Боло да нашинен гап занен охи. Меҳмонои камгапенда да боло гӯшкада мешинен. Яктиша медонем ки раисай. Мара хонед Тахминаҷон. Киҷо да ту нависондаи ки ман нахондам? Ира хондам ку якташ 9 сола, дуюмаш 8 сола, сеюмаш 2 сола кӯдакон. Нависондаӣ. Бо чиша хонам мода бачаам да 3 кӯдакам да 17199 гузашт. Фаҳмо. Ҳамира мегӯй. Болора хонен. Худоё. Зур беҳад хушрӯ апаҷонам. Самира 13 лайк. Раҳмат. Самира Бону хуш омадӣ. Салом аз Барнаул. Ва алейкум ассалом. Охи дар боло чо мекунен? Гап занен охи духтарако. Ва алейкум ассалом. Ҳаматон да хуш омаден. Хай паноҳи ҳамат ба Аллоҳи меҳрубон бошад. Наштен апаҷон ози чой хомшурбо. Ана якташ оши ба мазза кардаиста. Ина ош кадиян. Ё кор дорен апа мерен. Вай не мега. Не охи мега. И дагҷо бо наистай ки ман нахондум.
адхта нест смс-от охи. надидам. ваалайкум салом. Не охи, не бо ҳаст. Эҳе апаҷон звука пас кун. звуки мультфилма мегӯ. охи ҳамин соҳибои ҳамин мультик мондяну баланд када рафтиян. ҳозир бо як соат звук пас мекунем, смс-отон бо дар осмон мепарад. не бо ҳаст хонен мега. чира хонум намедонам. хай сарнависи чо мекунам мусулманская одежда оше хурди дига пиён шидаи. ассалому алайкум апай тахина, ман модарам гражданство мегира. иншааллоҳ ман метонам ай тарафи очам гирам. албатта метонем. модар ай пушти фарзанд мегира, фарзанд ай пушти модар падар гирифта метона. ана апаву хоҳар, додар, бародар ҳами хелиҳо гирифта наметонен, ба шарти ки переселени дагар номнавистон карда бошанд ё апатон, додартон, акатон метонен. агар навистагӣ набошану ва ё гиранд, агар ай пушти ва ё фақат модар падартон метонанд, баъд шумо ай пушти падар модар гирифта метонен. квартира биёин якҷоя ягон чӣ мепазем. квартира биёин чӣ мепазем. ай сари нав навист охие мега. ин ҳамин мардак ман дилаш танг шиде ахир навистак. мегӯ меҳмонои боло фуроен, ина ҳама салом алейк карден, хай бо боло буроен. чою пичинакора гирену чойхӯракон када гӯш кунен. гап нест чӣ мепазем охи. маслиҳатомо чандта буд ку. ҳо мультика. микросва метро бихин. ида куҷо бошаи. ана ина хонен. хондум ку. мерам ҳоли насиб боша. ман як кадуи калон харидам. ана пага духтар пухтарам рафта мебиём то ҳамин соатҳои як дуя кӯчадаем. ай соати ҳамин 8 ба фикрам омада. баъд ба фикрам кадуги самбуса мекунам. пага раис биёй агар ай кадуги самбуса сер када чӣ мекунам. хай ана бо чӣ мекунам, галупси мекунам барои раис. раис 16 лайк. раҳмат. салом бонувони азиз, ман шуморо ба компания Фаберлик даъват мекунам. занҳои хонашин марҳамат 8901 115455. ин номерои киртоист ки доштае. касе ина кор кардание марҳамат бо номерои мадам занг занен. ман қатъи закс кун. мегири баноз. и кира мегаи. маниш салом. ва алейкум ассалом. анасик переселени дар навиштагӣ боша бародар мешава хоҳар гирифта паспорт. агар номтон дар ҳамон переселени книжка боша ҳо метонен гирифта. американский гатта пазем печения паҷон. майлаш ҳамин тоҷикиш намешида боша гатта. анасик додари ман ҳама фарзандои падарша навистагие бояд очам рафта спора паспортша. мара метонам рафта спорам. ҳо номтон навиштагӣ боша ҳо метонен чӣ бане. баробари ҳамин очатон мерен ки ҳамин переселени да менависонанд ку беҳад тез мегирен. аввал рвп мегирен, баъд рвп-ра мегирен, метонен даже пагаш да рафта гражданство да спорен. элон кумарам як дастгирӣ кунен. ҳо кухня тиҷӣ. ана ключи додам силкаи канал табиёр обуна мешаванд. 41 нафар ку дастгирӣ кунен ҳамин духтаракора каналдорора.
каналора ё нав ки шудагиам. ҳоли ина мусулманская одежда дар каналаш одежда дора бо американский гата мекуна. А Сарвинос? Худо ин нокора газидиана партофтиана бір рафтиан мегӯй ҷанг рафтаиса буд даи хонамо. Ман сабшени мега на чӣ? Нарафсос. Чӣ ба? Ман охир дидам набуд. Анасик очат бигира, ту метавонӣ гирифта через очат. Не охи ира дар переслени нависондагӣ будиан. И метавона пушти переслени книжка кати мераван, и сразу меспора. Баъд 2 моҳ пас РВП мегира, РВП-ра мегира, сразу чӣ да видам намегира, гражданство подавать мекуна. Мо ҳам хеле кардем ку. Манам переслени кати гирифтам. Не апаҷон ма дар кор не кале худатон мемонем. Гап нест. Ҳозир навистам мега. Чӣ ба ту наёмадаиста смс-ет? Ё ман надидаистам. Намедонам ина мондаги смс-ҳои тура ман дидаистам ку. Ма аллаи ҷу биги дорш бикаш силкара дор кашида намешава. Сурати хитай да главни не охи айгиҷо. У боғчон май. ҳамон лайка мемонем номерои моро реклама кунем барои Фаберлик. Аллоҳу акбар, шумо канал дар компанияи Фаберлик кор мекунед, на? Салом ба ҳамагӣ, эфир будайку Леди Влог. Ва алайкум ассаломҳо, эфир будай. Кухни обуна шавен мега. Мадина Ашурова киҷо шида па намедонам. Вай хиштоманаш омадай дига фақат дар пеши мошини шиштай гаштай. Мега хиштоманам омад, ҷонам дуромад мега. Дуогӯ бошед дар ҳаққи ҳамватанони мо духтарои хушрӯ. Фаҳмо. Ок, мусулманская одежда ҳатман худуд дар кори будай. Тарафи мо дар ҷанг қирғиз тоҷик. Чишмошон охи ҳози бо раисим ҷанг мекуна ки ҳар гап нагуфта. Ҳамин рӯз я ҳаму каналора сообщества монда будам ҷангора. Ана я одам дози канал ма додагиам. Авай одам мара нависонд ки хеле чизора намонда канал гирифтам, айтарсо удалит карда партофтам. Хёлам хити. ҳоле ҳам хеле бошам ба сурат ма мемонам, мебинӣ. Салом, ва алайкум ассалом. Сарвинос, салом духтаро. Апай тахмина созен шумо. Ва алайкум ассалом, Сарвинос, хуш омадӣ. Худо чӣ хеле сози мо, худора шукр соз. мо ҳам қишлоқҳомон 5 нафар шаҳид шиданд. ҳа мара дидаистем дар ютуб. Илтимос дара ҳамура маҳкам куне. Звукаш бурафт нест. Ту худат нести бо ман мультик тамошо мекунам. Накувай кати. Кухни звуки вайхом амсун. Шумо кухнида чӣ кор кади ҳар дафъа хунуда? Дара маҳкам кун. Бузаки ҷингилапу. Пага ҳардуд садик мактаб дафша асаби мана вайрон карди ҳардуд. Фаҳмидӣ? Сари тайёр шен ҳарду. Соати 5:00 да бедор мекунам ҳарду. Ин овози ҳамин рӯз парастамола телатон мекунам. Мехӯрем, пага мактаб садик. Чо карден дилтон шид боғчон гуфтен. Шухӣ кардаистам Сарвиноз айгиҷо боғчон. ҳоли ҳамин шавҳарам аввал я зана ай уҳдаш бироя я хонаву дараш куна бахай фикри ягон боғчона мекадаги монда. Салом апай ширинсухан. Ва алайкум ассалом Мариямбону, хуш омадӣ. Дар хона чӣ?
طرف مود ها ها بینید اکو بینید اکو خشتومن جون خشتومن دردت به جون خشتومن салом семья ба ҳама ва алайкум ассалом семья кани семья нестай ку даиҷа соз бошенама вақт раҳмати калон апашка ман бурафта будам баъд бо кадем медро меҳмон дорум кор дорум хафа нашавед ҳеҷ гап не фотимаҷон ин эфир маҷбурӣ нестай касе бутона бекор боша марҳамат кор дошта бошен бо айпай коротонам шавен мо бекорем аку даиҷа тарсидум 5 саҳар охи ами қамегум камтар сиёсат кунам битарсам ки парво надоране ба худо аин гӯшо шомедроя аиш меброя мерава ҳамин гудака ки 3 сол тарбия накарди ай одамгарӣ меброя ай не кухнятиҷӣ ман ҳар омадагиш таи гӯшиш дамаи хонум мегум дута қавр меканам агар ки дута қаврдан чӣ нашид ҳар дута дар як қавр гур мекунам ваку дилём намешава ки пеши ман ягон каса биёра ӯ феъли мара медона шӯхӣ кадаистаме худо фариштао омин накуна бо салом ҳамада шом бахайр ва алайкум ассалом садбаргбона хуш омаден сиёсат ина атата чӣ мегӯй набия чӣ ба набиёя аку гарм шуди чӣ мепӯшӣ охир пешкатар гирифтаги ба чӣ чизон гарм меншавад одами касал наход ҳами хебудавае тӯба кардам изо намекашами духтари калон як бор усталма ҷамъ накардаё хурдагита аташ аку ту сиёсат када натонисти ман камкам сиёсатшон кунам магарам семья оила мешава апа ҳа аку ҳамаи ҷагиёро оила гуфти рост гуфтӣ бачаи ман аз ман расо метарсад аз дадош ӯ қане ай ман метарсаву гоҳ писанд намекунам ози медонем барои чӣ писанд накардаистам барое ки ман дар телефон зайнитам иёра сахт ҷанг када наметонам ё зада наметонам барои ҳамин агар ози телефон мурдагӣ боша номашона мегирам ҳамин диррас када меистам ё ай момент истифода мебаранд охӣ салому алайкум ва алайкум ассалом бах талхакаф кадишаку ина ҳаминҷа дай гӯш кадаистай худшан чӣ гапу хабаро ҳеҷ ҳамҷа гаштем шумо да чӣ гапу хабаро ай ҳавотон чӣ хелай коротон созай кор рафта омадаистен хайрулло салому алайкум ва алайкум ассалом кулобия шавҳартон апа ата мегӯен не ай ҳамон сини қирған ай ку қирғана бо устараш қирғанӣ ина худаш бо ҷавоб додаистай қирғанӣ гуфта рост ҳама и кӯдак ҳами хелай шавҳаршон ҳози хабар метиҳем органа пекара хабар метиҳем ҳо хаб шине توبه هم قسخ میستانه نشدی همی گودکو توبه کردم پول داده استیم گفته میکشم میبره گودکو شوهرم فقط میگه که انا گودکو را می زدن تبینه نگر میگه بینا میگه میگیره گودکو تا میبره گفتم ای دستی من گودک کشیده گرفته میشده و میگه بهوده داده به هم خیلی پول داده استیم میگه گودک دامی چی دولت های نظارت دولت دای амир давлат не ба фикрам намешавад 55 та боша
и бисёр аёхӣ меган ана пултон хитон да мераса. Гуфтам мумкин отказ кунам, бо намедонам амҷа духтаро бо ҷавоб медиҳам. Салом, хубӣ? Ва алайкум ассалом, шукронаи Аллоҳ. Колхозобод чӣ? Не як қайсингилам ай ҳамус най. Шукр раҳмат, корум соз, ҳаво гарм плюс 23 вақт. Бача и дакҷоай? Мода ҳами хешҳамолай борон. Я ҳодиса. Ина навистиям куязна. Ҳо амҷа гаштай. Гуфти ҳами ҳеварум ки лавлавакош дагашт. Лавлавакои эфир дагаштай. Ҳо рост мегам. Чия? Қобил салом, беҳтарин зинда бошен, ҳамеша саломат бошен. Ва алайкум ассалом. Зарнигор, тахминҷон барои ВНЖ супоридан чанд сум мерад мабудо? Намедонед? Медонам барои ВНЖ супоридан ози мегум. Мо аку тарафҳои ҳама ҳар хелай як хел ҷода 70,000, як хел ҷода 60,000, ина аймода 60,000, як хел ҷода самарада 100,000 монҷан да банк. Хаира мемонину справка мегирен. Баъд бо чӣ ай духтур мегзарем ваям 10,000 аям хел баъд хай грин карта як галавози мегум. Аташ чанд сум расход кардем ҳисоб ку як бор ку. Ҳозир раис ҳисоб кунам мега. Амир пас гара гирен де 55 нанависад. 15,000 минимум ай 35 боло отказ мия. Салом ва алайкум ассалом. Да киҷои? Да хона? Ай киҷои қирғанаи қайсингилтон мегам. Екатеринбург ба мо. Шумо дар 2 соат ай мо пеш ай ранги Тоҷикистон бари соатотон. 8:30 шидай. Қирғани киҷо шидай мега. Барои ВНЖ 35,000 мода. 35,000 мемоненам пул. Охир ҷои кор юридически лицо ай намеша кам нависта. Майлиш ҳамада суҳбати хуш, ман рафтум спед кардам миём. Майли хай хуш омадӣ кухня. Ягон чи пухта наёмадӣ ки ай ҳами кухняҳот бояд бичашем амҷа ҳама каса 44 нафарем. Шома хона мода шом шид. Майли. Дар тарафи моям 60,000. Ман пуле ки рафт ҳисобаш намекунам дига. Охи не, чанд сум рафт аёдам буромад охи. Духтура гузашта буд. Баъд бо чӣ госпошлина канда будем, госпошлина 5,000. 10,000 духтура гузаштак, хай 10,000 мо талон харидем ва хай ҳисоб намекунем. Ана бо сурат гирифтак 650 рубл. Баъд бо чӣ гирифтем? Духтура гуфтуман ба фикрам. Хай ами як мумкин як 40-та 35-та рава аташ. Колхозобод. Вай суми ВНЖ ай регион зависит мекуна. Садбар шумо кадом шаҳр ба? Екатеринбург. Идрис, ассалому алейкум ва раҳматуллоҳи баракоту. Созен хубин ҳама каса иншаллоҳ. Ва алайкум ассалом. Шукронаи Аллоҳ. Мо соз ай шумо пурсем. Хуш омадем. Не кушхона хунукай. Шумо ки медавен гарм мешинам хел. Ва алайкум салом ва раҳматуллоҳи баракоту. Не да банк 200,000 мондум. 35,000 давлат ба супордум. Ва бача иқа қиматай? Тахмина хитонай ки ҷо мешен. Сафия влог. Созен тинҷен саломатиётон хубай. Ма ай худи кони бодо мешам. Кудако ба номи Язнай. Ҳами отчествашон ай падаршон ай фамилия ай модаршон. Салом алейкум ва алейкум ассалом. Ту узбеки? Қирғиз? Узбек, тоҷик ҳама аралаш.
яз наметони чириз кӯдаковит спори безакс чӣ хел намешава охи фамилияш неста дар шаҳодатномашон номш ай тамом ман созам худо ҳама вақт соз боши Мустафо тахминапа ҳоли ҳавая фаҳмидан дар курай я авқоти зӯртон кадагиё мехӯрем Ширгурунч. ширбиринҷ атад нағз мебинам ата ширбиринҷ намехӯрӣ ҳозир биринҷа пухта мондуму ина бобот майонез наёвард рафта ёдмон биромадай магарам акун пага салат кунем салати бамазза ман ҳамун патент қатъиян шукри худованд када мегардам не аку биё аку хелӣ накун бояд ки депортатсия накунанд ки бо магарам ҳамин хона дара пушкада ҳамунҷа бирам ту норафта мора роӣ мекунӣ тоҷикистон баъд ширбиринҷ ҳамин қавми шавҳари ман нозукай ширбиринҷ намехӯра оши туппа намехӯра худоё бо чӣ намехӯрӣ пирашки дар духовка намехӯра ҳоли самбусаи кадугӣ мехӯрда боша 47 нафар шидем мошоалло хуш омадем мубориза ассалому алайкум ай пособия аз пособия сер намешавен ва алайкум ассалом мубориз не дугонаҷон ай пособия ки сер мекуна ай краби яламай чи барои ҳамин шавҳарам набудагида ҳамин ширбиринҷам хелеора када хӯрдаам мегирем ҳамин рӯз хостам дар духовка мурғ занам қати картошка то магазин рафтам омадам шаҳр ки дадам хушрӯ када курини бульён дохта мондай дига хай ҳичиш нагуфтуму хӯрдем авая як бор нарафтем пурсем барои занаки ҳамсоя зани дигим духтараш номи шушта вид гирифта закс надора ҳоли кай ҳози мегум я пурсидам дар кора ҳам духтаракора пага гуфтагӣ барин ман ҳамун сини документҳо мераме пага худо хоҳад инфексия медорам ҳам пособияи чӣ ма пурсам ин папка дар ҷонам задай магарам пага папка ман барм бо апаҷон фаберликда чанд каса регистратсия кардем самирабона биё қатъи ман кор намекунӣ духтарако биен қатъи ман дар фаберлик кор кунен охӣ дар хона мешинем берун намебироем ина ҳаво хунук шидай фақат тариқи телефон кати ҳамара мефаҳмонем дастгирӣ мекунем худо хоҳад пага мерам мепурсам бо ман як пособияи 200 рублара туғрӣ кунаму баъд ана мала имущества туғрӣ каданиум ҳавая гуфтан ана соцзащита ки то гуфтан рафта инфексияда пособияи 200 рублара на спорӣ ана қабул накунам мо туда справка наметием меган бало занатия гуфтам як дунё документ нависта додам ҳама хемерам ку худшон ксерокопия када бигиран қабул кунан ку созай як бор медонед дина хела шид надидем нафаҳмидам дунёи салом алейкум апаҷон ва алейкум ассалом дунёи бонувон хуш омаден инҷо чӣ гап шоҳин каримов ҳечи ҳозир ба кадом основание метавонам ки документ супорам толика падар модарма документ надоранд квота гирен официально кор кунен переселение месупорен ҳама регион ҳар хелай духтаро як бор бифаҳмен ҳамун ҷое ки документҳо тайёр мекунем мерин савол метиҳен ҷавоб метиҳа ва ё
Аммо ай ҳама хубаш ку духтаро фемаис бренам ҷада одамо як дунё одамай тоҷикуай ай ҳаваё пурсида мекунен. Қарғано хока мехран аз нехе. Я савол шумо хароб шидем баъд не дунё ай киҷо бо мегум шум рафтак аки диета мекунам шум рафт як бора бо хурдан да дуромада истам ай киҷо эй хуни мада харобшавӣ нестай. Чанд сум гирифтем пасобия худо хоҳад ҳар се кӯдакон 13264 рубл ҳар сешон як хел мегирифтям. Мара наметам пасобия аламам кардааст. Хубат мекунам. Борис чива охи ту зани дуюмиам Борис? Средний Азии самые страшные девушки таджички. Эбар падари ақлат налад. Самые красивые восточные женщины это таджички. Гумшавайджа. Ай бамшава гӯи тоҷикора бихӯрӣ. Ин ҳарома чихе чорни кунум нашида истай. Иҷа номи зани ду нагирен духтарако ки ҳозир ҳама каса бидавед. Эй ҳарома чихе даф кунум ай ҳамиҷа. Бало занаираки малоимущество чи тахминаҷон? Малоимущество яъне ана чӣ бигӯм оилаи камбизоат амхели садику падик ҳамаш короче вообще пул намегиранда. Ҳоли ҳавая неки многодетни мама дорому ҳаваям биёр гуфт садикак намедонум. Арем почему мегам? Салом, пули патента спорт неки нафаҳмидам. Пули патента спорт неки прас. Валейкум ассалом, нафаҳмидам гаптона. Ҷалолиддин. Шавҳарма мегӯм биё кор кунам мега пасобиҳот ай худат хӯрда бишӣ ҳоли розиш кунам. Охи пасобия хай пасобиай. Бухай ягон мисол то ҳамин директор ки худо ҳамин ба хулои директорӣ бирасона медонед 45000 55000 ҳамин қоилик мегирӣ гандаай. Бози мисол ту худта регистратсия мекунӣ айтад мисол дугонаот будагист хеш таборот будагист апау хоҳаро будагист ҳаваёя регистратсия мекунӣ ҳамсоят будагист хай 5 та 4 та регистратсия кун таги ту будаги одамо бо одамошна регистратсия кунам медонӣ чихе тез пеш мерай. Хай кори маҷбурӣ нест касе хоҳишмандай марҳамат. Салом эфир будагиода. Валейкум ассалом ойшабуна хуш омадӣ. Да есть. Чия есть пес када истен? Шумо ин худозадара ман удалит кардем. Чӣ нависонда ман дер хондум? Квота отказ омад. Барои чӣ? Валейкум салом. Конечно, мы красивые женщины. Охи. Салом алейкум. Валейкум ассалом. Салом, пули патента спори? Неки прописка накунӣ чӣ хел мешавад? Намешава. Ба фикрам бе прописка аввал патента месупорӣ ба прописка мекунӣ. Ҳамин хела мешава? Бе прописка бигардӣ. Намешава. Чӣ ҳол дорен акаҳо апо дар ҳаққи шаҳидои гузаштаамон дуо кунем. Худо ҳамаи шаҳидомона ҷошна ҷаннат куна. Мин наздикошон да сабр тя. Ба худо мо бегонае мебинем қазиқ мешавам ҳамонора. Ассалому алейкум апам. Валейкум ассалом. Юсуф хуш омадӣ. Кам намошидӣ. Обши 13000 мегирен. Не охи 39000 қариб 40000. Саломи морам алейк гирен. Салом. Валейкум ассалом. Кай навистен ки ман надидам?
ман надидам ку саломат шавӣ. Юсуф валейкум. морам як мухлиси шумо. Раҳмати калон. мухлис. худо дафш кунад дар рӯи дунё. чира зарнигор? Чия бача? вой манаку бача адника гап назидаиста ё тели ман паст боша. гап задаистам ку ами қавозам гӯшхӯрошай ки мумкин бисёриҳо гӯшҳошон кар шавад овозои баланди мара. пули патента спори регистратсия накунӣ капа дуд мекуна. ина охи патент спор шавҳари хидмай охи. аллоҳ нигаҳбонатон апа ман рафтам и мега киҷо мерай. ман пули патента супоридам неки прописка надорум чӣ хел меша. капа дуд мекадай. тахмина силка мепартон гап заншон обуна шавам. ина омӯзиши ютуб да обуна шавен. бизнес тарзи роҳи бизнеса нишонтон метиҳад. дар каналшон ҳамара нишон додагиай. ина силкаи каналшон дастгирӣ кунен. город Калуга чӣ гапай дар эфир ман дер дуромадам. тинҷиай ку не намешава. фаберлика раҳ шаёви шустри кор кунӣ беҳад зура ойликош баланд шида мег охи. саломат бошӣ. мо занҳои тоҷика безеб гуфтозгӯ ҳамуна гуфтам. худозада рафтавши чорни кардам ку. тахмина я эълон кунед силкаро закрепит кардам. закрепит мешавад дар ҳамин эфир. салом тахминаҷон. ва алейкум ассалом насибабоно. созен тинҷен саломатиётон хубай. хушомаден. ман ки сустӣ кардам отзыв надорум. дар фаберлик майлеш хай духтаро ман қатъи кӯдако дарс тайёр мекунам. майли апаҷон хушомаден. бо биёен. ҷамолиддин бира прописка кун капа дуд мекуна. салом алейкум. валейкум ассалом парвона хушомадӣ. манам патент меспорум безор шидагиум. ҳавая охи ина шавҳарама мегӯм биё закс кунем негуфтаистаку мега мо ман патент кати бигардам мега намедонам. ассалом апа ҳамин пули переслениро дар муддати чанд моҳ ҳуқуқи гирифтан дорӣ? ман моҳи май получат кардам то ҳол нагирифтам. ба чанд сум метам? валейкум ассалом. ман рости ҳамунҷа Калуга рафтаниум. ина гудаком озиву хадноям. насиб боша ин мардака гап кунам пагаи дига ҳай чун мерам аму Калуга. Калуга мерам иншааллоҳ мерам меспорам 25,000 шидаёзӣ як сари одамда. агарам преслени оилатонда чанд нафара нависондагӣ бошӣ сари ҳамун одамора пули билетшона метиҳам пули документошона медодиям. ман ки ҳеҷ каса нанависондум фақат 25,000 пул гирифта метавонам тамом. да фаберлик. салом сози. ва алейкум ассалом. соз раҳмат ай шумо пурсем. чӣ ба аку закс да розӣ нашудаистам ҳамсартон? намедонам. магарам ягон Наташа кати закс куна ҳа? дилия. салом духтаро созен ҳама каса. ва алейкум ассалом дилияҷон. мо ҳама каса соз раҳмат ай шумо пурсем. дахнукӣ чӣ ҳол дорӣ? ҳамин хона дар печка монда штем. шавҳарам венже дора. якташ мега 1 сола регистратсия кун. агар тамихе мешадми баъд ман кор карда метавонам. охи чиай ку зарнигор венже ҳозир ана постоянно шидагиай ку бессрочный. ҳолиам ҳамин 1 сола регистратсия мекунем. ман дар Владимир дар пресление супоридам. дар Тоҷикистон наспорида будам. ман ҳамин Россияда чӣ кардагим ку супоридам преслениро. ба пули билета метам ҳамун
медони кадом рейс агар ҳамун рейси российский ка ти мебиёӣ ку ҳамҷада билетша гирифта мемонӣ. баъд вақти паспорта супориданда госпошлина бурдагии ку 3500 ана ҳавая аз ана чӣ мекунӣ ксерокопия кардам. баъд ҳамҷада фмс да вақти гражданство супоридам мада печат зада додам. гуфтан ҳамира мебарӣ пулта мегардонам метиха обши 25000 мегирам да насиб боша. ҳамҷам рафтан дар корайволӣ адресша намедонам ки ҷудай. раҳмат шумо чӣ хелен хати фарзандо падарат ҳаматон созен зурен худо ба шукр ҳама соз ҳамҷа да хунукӣ. Мы уже в Владимире все получили и денежки. Зурко бачаам чӣ ба хунук аюз берун мере шамол мекаши худу касали чӣ хели гарм мешӣ кам да утоз кунен охи хона ҳичи гарм нашуда воима нако. пули рафтагира ман ягон вақт ҳисоб намекунам. Не охи намегум ҳоли аввая пурсам магарам рӯзи чоршанбе бо гудакора садик ана мактаб набарма ха яке омади қати худат мерама электричкада свор мешем майда майда мерем. ты қанчои кати шакаро хӯрдаисти? бачам наход салати хунука хӯрӣ. соат чанд шид? ва 7 шидае. рафт у пул дига намия ҳа язна. конечно намия. Не охи мегирем ку ҳамо пула мегирем 25000 кира зарар додай. вая мегирем ха бояд якмоҳа пули квартирамон мешава. апа салом алейкум патен аз спори регистратсия дер шавад чанқа вақт дорем? ваалейкум ассалом ин амҷа патент спорако ҳастанд. папа может всё ҳастай бад бо ки буд? зарнигор боша патенткати бо ки буд? ина зарнигор. ҳозир саволотонда ҷавоб мегирен. В Владимире врачей не хватает, а так город нравится. В Владимире. Иҷа куҷо боша? ранги шавҳари ман будай характери язнам. гражданин Россия боши 4 кӯдакта таваллуд кунӣ пособия метия 3 кӯдак дорум а якташ мегирам. шавҳарам официально кор намекунам. кӯдакотон ҳамаш дора гражданство? марҷона ки ҷудай куфро. марҷона неки имрӯз нест. чӣ фоида дора ҳисоб кунӣ? чанд пул квартирада меспори тахминаҷон? ҳоли мо бепулем сабр. ана ман ҳозир чанд вариантҳо дида мондам. ҳамиқа кофта истам ки ай пеш ҳамун мактабу садикшон хона биёвам ки дадам азоб накаша бурданда. ана ман гуфтам ами ёра мебарам квартирада мемонаму баъд 2 рӯз кор 2 рӯз хонада меистам да кор накунам намешава. ана пули пособия хӯрдану квартирада бирава коркардагима ҷамъ кунам. қати шавҳарам бояд ха хонамона обод кунем. Россия боши 4 кӯдакта таваллуд кунӣ пособия метия 3 кӯдак дорам а якташ мегирам. шавҳарам официально кор намекуна. официально кор накуна агар шумо шавҳартон гуфте загс дошта бошем намедонам метия наметия. ку духтаро ҷавоб тиен. 14000 квартплата баъд плюс коммуналка. коммуналка кун ҳар хелай бо як ҷода дидам духонага некин духонага 17000 плюс ана всё включено короче ҳамаш дар дарунаш 17000 духонага ваям ҳамаш гражданина. мумкин битона Нуриддин тез бира прописка кун набоша штраф мекунанд.
Не, ман ипотека намегирам Паронаҷон дига. Ҳамин намегирам дафт шаваи ба худо уқа қимата я баробар дар болош монда медодаӣ. Нақс ку. Ҳо арзонай. Есть сельская ипотека по 3%. Это где можно? Роска? Дар муҳлати 3 сол 2 штраф бигирӣ запрет мешавад. Тахмина занаки умнеен мошалло. Сафия буно ҳамин чене медонам ҷавоб метиҳам. Агар надонам ина бо эфир кардем ки ҳамин духтарако маслиҳат мегирам мепурсам. Инҷа ҳамин нашоти документ беҳа духтарако зуран ҳамашон савол ҷавоб мекунам. Мисол мо намедонистагира ай ва ё мепурсем ва ё намедонан ай мо мепурсам. Салом апаҷон, шавҳарам гражданини қатъи 2 кӯдак мешава ягон пособия гирифта. Модаршон нест, только 2 фарзанд қатъи падар. Ҳо метонам. Ваалайкум ассалом. Ҳо метонам. Шнидам ки ҳамин эфирмда гуфта буданд ки метона гирифта. Бо инози ягон кас бидонад ҷавоб метиҳад. Салом, ваалайкум ассалом. Хоҷаи алло офисал. Чия? Апа ман гражданин каданим шавон ба кӯдакои ма да пособия мета 2 кӯдак ма гудак ба ҳо чиба наметия Билол метия худо хоҳад. И Россия нисбати гудак беҳад зурай. Ма да ключа чо мекунӣ? Насиба мегӯм ки фақат эфир кунӣ мультикит мара мефора ки биём тамошо кунам. Ман мультика дӯст медорам. ҳо ҳамин гудакон мемонанд лекин тамошо намекунанд. Ина бозӣ када гашта ҳардаш. Ҳамин стулора мегиранд чапа мекунанд дар болош мебуроянд. Худоё я ҳодиса. Дара пуш. Умнигитон омадам битен ина имрӯз пага соҳиби 3 фарзанд мешавам. Иншалло неки ҳеҷ документ надорем ману шавҳарам. Худо хоҳад мекунен ҳамара оста ман бовар кунен дар Питер будам 8 сол ҳамин фикри документа набудам. Очам фақат мегуфт эдухта документ кун. Баъд бовар баъд аз ҳамин 8 соле ки дар Питер будам рафтам шавҳарам депортатсия шуда буд. ҳамун Тоҷикистонда 7 сол истодем. 7 сол ҳамин хе умрам гузашт бирафт. ҳамин сол ҳамин омадему сразу ман гражданствода чӣ кардам? Ҳаракат кардам. ҳамин тӯли 2 солда ман дар дастам гирифтам паспортма. Апои тахмина ключ бите дилим танг шид. Чо мекунӣ? охи дар боло ҳамин чӣ навистагид меҷиқам чӣ мебуроя ключ надодаиста охи. боз ай поён будагиш навис ба мезанам дар болош ки ишда нашидаистай. ин қадар ҳаян ку ин мард ҳастанд. официалне кор намекунӣ гуфта наметиҳанд. ҳамира мегуфти апаҷон ай кадом ҳисоб наметиҳанд. Барое ки ҳамин чида бояд доход биёрида. ина мисол ман мать одиночка нестаму сослов матери ака отчество доран ё ай падаршона сослов матери справка дорум ман. ҳавай кати споридам ма доход ҳичи напурсидам. барое ки ман гӯё мать одиночкаём. ман гирифтаистам акум бе ягон доход. ана одамое ки мисол шумо шавҳаротон кати ЗАГС дорен ай шумо доход мепурса. бояд як кас ҳамин давлатда доход оварданаш дар кораки ва ё баъд шумо да пособия тия. Почитайте в интернете, ее продлили так, что даже ничего. Надо узнать. Ключ те. Сари кудак чансими метан. Ҳама ҷо ҳар хела Билол. хоҳари ман намедонам ай чӣ сабаб бошад 2 гудаки майдашта 1 гудаки майдашта 1 солаи 3 моҳа ай духтарчаш
ана 3,5 мегира. Намедонам барои чӣ. Ганҷина Света гирён кун. Ина ман чӣ мегирем? 13264 ҳар сешонда ами қаи мегирам. Город хитон гражданинки. Як дугонаи ман паспортша нав гирифта, духтараш айшӯи якумша, айшӯи наваш кӯдак дора. Чӣ хеле духтарша биспора апа. Духтарша ҳамихе баробари худаш ба насупорида кӯдакоша. Кӯдаком дар Тоҷикистон будама, ҳар сеша баробари худам супоридам, гирифтам. Кӯдако дар Тоҷикистон регистратсия кардам, СНИЛС гирифтам, полис дар супоридама, баб рафтам Тоҷикистон. Морам 7 сол шидинами ғарибӣ да квартплата дода гаштем. И квартплатара нагу ба худо, ҳози ҳоли мо квартира да 3,5 сол ай нашидем, пул надодем. Мара аллакай ғам гирифта ки ма чанд моҳ пули квартира метим муфта. Май хеле накардам, уқа намефаҳмам. Апай тахминан дар ки ҷои дар хонаем ку? Апа салом, дар Москва хона харем, барои паспорт ёрдам мета. Не, бисёр одамо бисёр одамо чиян ку хонаву дар доранд, ки документ надоранд. На основани хона паспорт наметия. Я ҳамихе гап бромада буд ки вид метия. Гуфтане ки хапай ку 7 сол квартплата. Ассалом апаҷон. Ва алейкум ассалом. Сафия Нуриддин немега дили салом апаҷон. Ва алейкум ассалом. Худо бачам нишона тим ози чӣ кор када истӣ? И стул даштай гӯё мошинай када истай аташ. ҳоли атат ина пул ҷамъ када истай мега я мошин мехарам мега. Давай поменяем. И я сомона ман чорни када будам, ира бо ай чорни бироварда боша. Ман прокурор як сомон. Девона ақлаш нагирифтаамида. Бояд меспорид. Шумо хубен? Соз раҳмат ай шумо пирсем. Се кӯдак да чанд қарасход шид тахминҷон? Бовар кун, ӯ қарасход нашид. Бозе мегум. Айн 5000 ам нашид да ами кӯдакомда. Ҳар сешонда. Ман просто ҳамин кор намекардам. Рости ай шавҳарам пул пурсидан да даҳанам намерафт. Агар не додарма ҳамара менависондум да ҳамин переселени, бахай пули билет милет ҳамаи чӣ мебиромад. ӯ қарасход намешава зарнигор. ҳозир чӣ документи кӯдака ҷамъ кунам? Ҳамун чӣ мерен охи ҷое ки ана помощь мигрантам айку ҳамуҷа мерен худшон як папка када хушру када тайёр када метия. ҳозир умми Мариам хоҳартон бояд рава пенсионер по уходу спора ай рӯзи таваллудаш ҳисоб карда метиҳанд. По уходу дар тамоми Россия 7684 рубл 3,5 дига чиза. ҳоли мегум. хоҳарам чӣ да буд безработница айку ҳамуҷа да буд духтари калониш вале документ надошт. Ина нав гирифта полисоша кард. худо хоҳад ваям акун синфи як меравад ҷиянам. 9 сола синфи як. Доброе утро, красотка. Ай. Доброе утро. Всем бро. Всем салам, бро. Шумо соз? Ва алейкум ассалом, Дамир. Чӣ хеле сози тинҷи саломатиёт хубай? Хуш омадӣ, бро. Барои чӣ чорнӣ карда будин ака? Не ба фикрам дига одама кардагиам. Я сомон. Шумора не ба фикрам. Салом, салом. Мардуми эфир апаҷонам сози хуби саломатиёт хубан кӯдакот созан. Ва алейкум ассалом. Чо кади сози тинҷи саломатиёт хуб? Мо худора шукр соз. Илтимос камтарак хаб кунен оз ами эфира киштам ба як овоз дод занем. ҳечи намекунӣ, ту бозӣ накун. Ин ами пеши ма да бишӣ хунук мехӯрӣ.
мультика букше аҷаб. 46 нафар ҳама каса хуш омадем. Раҳмати калон ҳамватанон хай. Нуриддин чӣ савол дорен? Ҳамин омадан бигирен, ҳама каса ҷавоб метиҳем. Бирохта нигоҳ куну дачи раҳмат. Хуш омадӣ. Оилавии ҳамамон гражданинем, ЗАГС-мона дар Россия кардагием. Ҳамамон қоидави справкаем на газет недодагиам, коғази камбизиёт нагирифтагиам. Рости чӣ документ даркорай? Барои споридан бовар кунен, мадам як дунё нависта додам. Хаб кунен? Ай? Ин офарини ӯ гудакдорое ки 7-4 доранд ку офарини ҳаваи одамо. Хаб? Устала биги ҷош дамон теска. Устала биги ин мошини отар неста, бару ҷа дамон теска. Боло шамон бра усмон. Марам амура МФЦ пага мерам насиб боша. Пага агар эфир када натонам, пагаи дига эфир мекунам, ба мегумтон. Пешимда шита гӯш кадест. Дугона? Сайфулло, ассалом. Созен тахиҷон, созен кӯдако соз. Ва алейкум ассалом. Худо ба шукр, мо нағзаи шумо пурсем. Майли хай паноҳтон ба худо, мо и дарс тайёр кунем. Гап нест. Худо нигаҳбонтон боша. Хаб куне ки холаи шишо мазаш несози. Диди? Хаб кун буда ки ина як холаша мазаш набуда. Ина ҳозир мезадай. Никто нет, гуфташте. И соҳиби канали Яксомон Исломиддин буд. Пеш мо гирифтем конкурси аймо ва як нафар абла ба номи мо. Охи ҳами канал кати як бор омада буда, ман чорниш кадагим барои ҳами ҳайрон шудем ки ира гуфтем чорни кадаги бои чӣ хел омада эфири ман. Агар тест мекардем мушикон чанд кас мода занг зад дашмон дорам. Мо кӯдак дорем. Салом, зинда бошед. Табоши кӯдаконро ёд кардем. Валейкум ассалом Қобил. Ман 3 сол ёд када будам, гирия када мегаштам. Ҳозир мегум бием ҳамун хона роӣ кунам брен. Охи бо дасти кида роӣ мекунам. Муҳаммад Ганҷина. Ман муғондосагам бозикариштаст. Устала биги миён пиёнтона мешкани ҳозир бо як дарбизари зиёдия. Фуройси? Ҳозир ман телефонам мекушам ку. Бовар кунем ку ҳардат. Соати 5:30 тайёр шави ҳардат. Садик мактаб дафт меши. То бегаҳа. Хайрат ами Садику мактаб бастаи. Амоли қирғизо ҷанг доранд. Сар паром вайрона Ганҷина қати Муҳаммад. Ами холаи нишолата ғам натен. Не кӯдакон нағз. Хи нағзана ами эфир даём ҳозир мегум бисёр одаморо хай намефурада. Меган оли чӣ гапаиҷа бо эфир бура кӯдакота нигоҳ гуфта ягон кас менависа. Наги вая. Муҳаммад наги. Омадам апаҷон, хуш омадӣ. Оша хурдӣ омадӣ? Ман пага насиб боша, магарам раис дая ош кунам. Бра ӯ набота биги ки пеши печкада ов нашава ки бо атат қиём набара. Хе Ганҷина
Набуд тамара бте? Набуд. Ина ҳам да печка. Ма овозом гирифтагӣ ай пушти дако накунед гайра. Май ҳами саҳар мегум кошки ҳами мебурдум Саадику мактаб ба худо то бегаҳа намеовардумшон. Ганҷина Муҳаммад. Оҳ да ҳамун говура мебандум тозӣ. Ту асос даҳанта скотч кардан дар курай бачам. ҳаво хунук метахина ҷон печка монде. Ҳам хунукай шамол борон хунуке аст ки пага шапка пӯшида мерам. Румолкати ҳамин рӯз рафтам ях кардам. Дара пуш. О дастакотон бишкана город Калгашму да кадом шаҳре? Ҳамаи худи салавҳа да чӣ нависондаи ҳамҷа даём? Ай мо аҳо гар зурай ку. Валайкум салом ва раҳматуллоҳи баракату. Кӣ омадай ки? Модари ширинзабонам зинда бош. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату. Ва алайкум ассалом. Хуш омадӣ. Муслим чо кадӣ? Сози тинҷи саломатиё хуб? Ман ба сари кӯдаконам дод мезанам, ҳамаи бабулиҳои дом медаванд меоянд. Вақто оли мара бигӯ, ман қасоқ нестам. Мегум оли ҳамсоё ба дод меоя ай овозои мара. Москва ди. Не. Калужская область да. Зурку мегам. Валайкум салом Муслим. Дар кадом улицаш? Улицаш? Меҳмонӣ мебиёӣ? Сухани нас? Не, дастакот шиканад нагӯ апаҷон. Охи дара ба ҳамаи ята кушодай бурафтай даиҷа ман печка монда хона гарм карда натонистаистам. И фақат дара ҳуй монда мегарда. Ина нами кирма. Тез спартивката пуш. Тез кун. Бози я фели мараз да ман пайдо шуд, дандонош дар мекунад, да ҳамон ҷои дандонош я шапалоқ мезанам фақат. Ба гирия када мешинад ҷонош дар када. Дара пуш. салом алейк апаҷон. Валайкум ассалом. Меҳмонӣ биёен гап нест. Ҳоли пагаи дига насиб боша мумкин Калуга бурам. Хай эфирам 1 соату 25 минут шида. Ман хезум ёда ужинтиён. Рустам ассалому алейкум апай тахмина. Сози хуби кӯдакотон созан. Валайкум ассалом. Соз раҳмат Абдулло буди ба фикрам хато накунам агар. Хуш омадӣ. Ман переселени қатъӣ дар 8 моҳ гирифтам. Переселени 6 моҳ айку? 4 моҳ бугу? салом алейкум апаҷон. Валайкум ассалом. Квартираи мо гап нест. Холаи аҷиб. Мушқапак тобае. Мушқапак акрас ҳами худат мада дар кори. Салом алейкум раиса. Валайкум ассалом. Хайр. Хуш омаден. Ваҳ мушқапак. Сариноз ята мехару мебар. хонаи ҳамсоятон. сурати худтон да экран. Не. Фотима, ин сурати да эфир монд. Шумо худтони апаҷон. Уже намедонам я шашум ҳафтум савол ай не духтарако. Бимбри бару макон мужской одежда. Дар маҳкам.
Дара пуш. Ассалому алейкум аз космос хола. Алейкум ассалом. Уи қабестам агар ба худо ай космосам одам меомадае. Я хелота садқаи макна. Ай хандара я чишидам апаҷон. Вай сурати келин шуд. О, ҳавай авгу. Ай космос одам омаде ба худо дар ин эфир. ҳамин май мушака мега чашми дидан накардем. Ком эфири мерам сир мекунанд. Охи тира ҳеҷ кас сир накардай. Ҳамин чизи даркорӣ омад мегумай. Фотима Абдуллоева ки боша? Фотима Абдуллоева намедонам ҳамин эфиро меомадагӣ одамумон. холаи алулаку булулак созаи хубен саломатиётон созай тоба меган. муслим алҳамдулиллоҳ наз раҳмат худо ва шукр шумо хубен хонагиҳо хубанд. оҳ ё ина нестанд бо мада мултик мондиан. охи гӯё ки ман мултик тамошо кунакатиё. ай пушти ё ма ҳар эфир ма удалид мекунам. Удачи вам. Спасибо. одамо чӣ хеле фикро намекунанд. ранги мегӣ олиман апаҷонҳо. ҳам хеле эфиртона ҳар рӯз кунӣ иққа бихандем дар ҳамин квартира зиқида мурдем. гап нест. ман эфирм да тира якум бор дидам неки хато накунам агар город Калуга. алҳамдулиллоҳ хубам гаштам. кай зан мегирам гуфта ҳеҷ кас занам намета. эҳе. Привет, Тахмина. Привет, Хатича. Салом, валейкум ассалом, Хатича. Ман нав расидам. Ки ҷо расидӣ? Ина ман мебуромак. хуш омадӣ. Хай ина рафтам садқаи макна яхе духтарота. мушқапак ки ҷо мерай ту одами даркорӣ. саврасима наша ҳамон. ман мегири ҳоли. зана мегири ҳоли. охи. ҳоли безор мешай. мегӯй кош ҳамон безанӣ вақтҳо хуб будай мегӯй. ба худо ҳамин рӯз нахандида будам. хурсанд шудам дар эфири шумо. гап нест. кӯдакҳо русия чӣ хел ёд гирифтанд? кӯдакҳо русиро хай ёд гирифтаистанд. мультик тамошо кардаистанд. садик рафтаистанд. ҳози бачаи ман вақти авқотхӯрида мешинад мега ки ҳаматон шинен мега баъд приятного аппетита гуфта бахӯрен мега. гуфтум хай соз ҳамин садикам хубай ки ҳар чира ёд метиҳад. мега ҳамамон мешинем баъд муаллима мега приятного аппетита моям мегем мега ҳамамон ба мехӯрем мега. муш шуда мегардид чи ти қаватиде. оча ош кардаистам қати я тағои исфарагӣ. оши як ба як мегинарам не бест. кайфи безанӣ кулчара танҳо занӣ. ростайне ки ман намехоҳам кулчара танҳо хӯрам. ина язна табин гаштай безан дар Москва. садик хуб духтарчаи ман 3 моҳ ба пурра ёд гирифт. охи
шеър ёд медода, гимнастика мекардиям, саҳро зарядка мекунам, ба завтрак мекардиям. хато накунам чанд моҳ пеш як видеоро тамошо кардам, ҳамин Калуга буд. Ҳавайи шумо будаин? Калуга мара мегӯй? бачаи манам намедонам, агарам Садик бармша. Мультики ҳамин урусиро охи мо нентием тамошо кунам, ёд мегира. Баробари ҳавай ана шеърошам мехонам мультикода. Ҳозир инам Маша Медведа мондиян худшон нестиян куштум. Ягон чӣ нишон дода гап занед. Чия нишон тиё? Ваҳ мега. Як ба ним очам. бо мегум намедона бачам азоб мекашад Садикда. Неса ҳамин рӯз мурдам ай хандара. Дамин духтарма мактабаш группа дора ки ҳамсинфу ҳам родитело баята тоҷик нависонда ки охи бо урусира грамотне неда. Добрый день. Ана DOBRI. Добрый день. Сегодня чи продлёнка есть? Гуфта бо есть ачхе нависонда. Мисол ана EL чайку чи бугум аму барои менависим гам хеле EOE худо 5 та калима нависонда еста. Я урус бурумада мега пожалуйста, мега ҳами ава урусия чӣ куне ёд гирем банависен. Дика ҳами замина кафи ки ман будром. Гуфтум охи киҷо зур зада даромади мегум. Ҳавая ана чайку микрофон кати мисол талаффуз куна агар ҳавая хушру ами менависона. Ба гуфтум ви шарманда кард. Мега маълима мега туда мега худо чития қувватия мега ба ин навистаношон. Мурдум айзора. Ӯ кадом родители мо буд намедонам неки. Ман мегум намедонам бачам азоб мекашад. Не ҳеҷ азоб намекаша, ёд мегира. Духтарчаи марам намедонист теҷа бисёр истода будем. Омад Садик рафт ёд мегирад, гапаша ёфта мезанад. Охе. Салом сози хубӣ. Ва алейкум ассалом. Ҳамаи кӯдакот натонин. Садик монда дар таи телевизор шиноне 24 соат ёд мегиранд. Постоянно мультик тамошо мекунам, вале 2.5 сола ҳай Садикаш тоғриш кардем, дилам нашид бармша. 2.5 сола қинай дилит намешава. Неки Садик хубай. Салом апаҷон. Ва алейкум ассалом. То 1 сола уже кӯдакон гапзаниро ёд гирифтанд. Ёд мегиранд тез. Кӯдакои зеҳншон тезай. Мегум амин духтарчама Суравура ёд тимаку мегум. Ина чанд рӯза дар хона ishтай, фақат мультику давтозу самокатбозӣ карда isтай. Ҳар ҳафта ақаллан яктаи сура нишон тим мегум. Дусолаани ман дилам намешавад додан. Юсуфа мегӯй? Ура биги бишин дар хона. Дар ҳаётам якум бор як духтар дар Инстаграм як дилак рӯӣ кард. Мурдам ай хурсандима. Пати ҷуги ним соат бахшиш пурсид. Ки акаҷон яке рафтай. Як каса гап задан ҳам кори хуб нехоҳад. Чӣ ба охи ман ягон чӣ гапи ганда назадам. Дар бораи пособия гап занед. Дар бораи пособия мо уже гапомона гуфтем, аначиёша гирифтем ҷавобоша. Хай шумо савол дошта бошед, марҳамат. Духтаро амҷаданд 38 нафар мондиянд. иншалло назм мешавад. Суравура нишон тиҳед. Худо хоҳад ба фикрам амин духтарма як синфи 3 шава ё 4 шава мебарам Тоҷикистон да мактабда мемонам. Ассалому алейкум ва раҳматуллоҳи баракату. Ва алейкум ассалом Саидов. Хуш омади шумо гражданине. Нав гирифтагием. Қачи кӯдакомо
ман оча документ надоштам, барои регистратсия рафтам, қапидан ман ҳечи надорӣ, депорт мекунам гуфта ба ариза навистам. Инспектор дид навистанма, ба худо гуфт ки ҳоли ягон иностранӣ ихе грамотна нанавистаи қатӣ. хи бояд хушрӯ ёд бигирӣ. Ҳамин Россия ки омадем, бояд хай забони русиям бидонем кам кам. Ихел не ки чӣ мачиҳо бинависӣ, ба худо хидмато ҳозира ханда гирифтай. Дар бораи мушқапак апаҷон. Мушқапакат бармегӯй. Мо ҳар рӯз мехонем уже 13 сура, 4 дуо ёд гирифтем. Беҳтарин. марам хидматсоз гап зада наметавонам, хона даштам, ягон ҷо кор намекунам ки хидмат бидонам. Охи телевизор тамошо кӯ, ёд бигӣ. Баъд ана чӣ забони русӣ, тоҷикӣ переводо ҳастай ку да ҳами чӣ, ҳамуро скачат кун, тарҷумаҳоро ёд мегирӣ. Муборак, раҳмати калон, одежда бимбри бароми. Салом алайкум. Ассалом. Саволи исломӣ диҳам, ҷавоб дода метавонед янгаҷон? Чӣ савол будааст? Дар паспортгирӣ чӣ документҳо лозим мешавад апаҷон? Дар паспортгирӣ вақти гирифтанда ҳавай қоғаз метиҳанд. Қоғаз метиҳанд, баъд мераи справка метиҳанд. Ҳамон ҷое ки документ тайёр мекунанд, ҳамонҷо да чӣ пур карда метиҳанд. Қоғаз чизе дар онҷа худшон пур кардан додан, ҳавая овардаму гирифтам. Ё ки ози беску ман ура да чӣ хонданда буд намедонам, қасамёткунӣ рафтанда буд, қоғаз бурда будем, ё вақти гирифтанда буд, дар ёдам нест, ба худо ёдам биромад, кам-кам склероз. Через посредник мекунӣ паспорт? Кира мегӯй? Камтар маълумоте, ман нафаҳмидам. Чира? Тахминҷон, духтарчаи ман 3 сола, шавҳарам ҳар рӯз мегӯяд то мактаб хун шуданша, баъд мефирсонем инҷо ҳазор тарбиятдиҳӣ боз намешавад. Тоҷикистон рӯиш мекунӣ? Камтар маълумоте, ман нафаҳмидам. Чира? Алҳамдулиллаҳ. Одеждаи ҷугӣ через посредник мекунӣ паспорта. Апои тахмина шуморам фабелик да кор мекунед? Ҳо, кор мекунам. Коркун боше, марҳамат. Одеждаи чиркак. Ай, хеле нагӯ хоҳари мара. Кани ай Патима мегӯям. Ин ки шуда омад ку? Абдурозиқ ай Патима гуфта. Соф ҷугиҳо ҷамъ шуд янамиҷа. Аку мо ҷугӣ шудем, хола иҷа бигушодна. Май бехуш мегӯяд. Зарнигор чӣ саволе доди ку озим? Ҳа, фаҳмидам. Усмонов да беақлӣ мегӯяд. Шӯхӣ кардаистай Закир. Муш бефараки апаҷон ҷугича. Зиқ наши вақт соаташ биёя ёд мегирифтам. Ҳаракат кун. Раисам ай шумо хафа барои чӣ? 46 нафар ҳама касай хуш омаден. Дӯстони азиз, хай ман буром оста ки соатам ина 7:20 шудаи гудаком дадам гӯша монде. Инсофам чизи хубай да. Гап ба гап занем ки гап тамомшавӣ надора. Кани ключи ман. Ключа чо мекунӣ мушқапак? Майли апаҷон мегӯям. Худои паноҳтон ба худо. Ҳама каса хуш омаден. Раҳмати калон. Беҳад суҳбатҳои хушрӯ гузашт. Ҳаматон дар раҳмат хуш омаден. Пага насиб боша, намедонам эфир кардам, мекунам, накардам, натонистам. Пагаи дига мекунам. Одеждара блок мекунам. Не хабши. Холаи одежда ятта гирья кунем ку мегам. Шаби хуш, ай мо соат 21:20.
2 соат фарқ дорем. Пага ман ждат мекунам. Город Калуга пага намедонам хоҳарҷон. Пага ман барои ки чӣ мерам ба Лозановая? Зубной мерам. Ана женский запис дорам, зубной мерам. Аюҷа мебурам, МФЦ мерам, МФЦ мебурам. Ҷои аму документ мекадагӣ мерам. Гӯям ҷа як духтарак саволам дода ку. Ҳавая гуфта ки шавҳарат ай пушти кӯдакот гирифта метавона. Ҳавая пурсим биём канӣ. Ош ба биёе мега гап нест. Ассалому алайкум. Ва алайкум ассалом. Умар хуш омадӣ. Сози тинҷи саломатиҳо хуб. Мо дар 19 модам ҳам хел. Хонаи худтонам Москвада? Не. Муслим иштиёи хуш. Ва алайкум салом. Биен апаҷони Аиша раҳмат. Хайр хубои индиски гап нест. Ҳама каса хуш омаден. Ман рафтам. Худоя ҳеҷ ҳамин телефона киштанӣ несту. Мо хай маҷбурам барое ки кӯдаконро сер кунам, дадама сер кунам. Дадамам нага духтари ма ка авқот медода боша гуфта. Агар не полдник када будему. Хубои раҳмони ҳама ба як зани хушрӯ гирим. Омин. Омин. Кӯдакош гражданин боша метавона. Охи гражданин ану фамилияи ма дан мегӯм. Пага ҳавая фаҳмида биём. Апаҷон гап дорум ватсапда. Гап нест навистам. Ма ози авқот не ами биринҷа ҷӯшонда мондаму шира мереза мешава авқот. 33 лайк. Раҳмати калон Умар. Админка сози хуби соз раҳмат. Худо чӣ хеле. Калити ман ку? Калитора ҳамаро оҳан додем. Як вақт омад каси ами ҳамаро чорнка ҳамаро гирифтагиём. Хай хита метим майли. Салом алейкум ҳама каса. Ва алейкум ассалом. Хуш омаден. Ширбиринҷ. Хай майли дадам гӯшна монда кӯдако кати ана ҷанг дора. Пурам тез авқотошна биёруму ба ҳамашуна ҷогашонда рӯӣ кунам. Хай майли дигари эфиртонда бо чахчах мекунем. Гап нест. Подписатсия карда боши агар дафъи дига эфир кардам меравад да ба биё. Админка ман гӯшна шидам. Ман хидма бугӯ. Бачаи ман ҳаст, лекин постоянни прописка надорум, намешидай гражданство. Бачаи шумо гражданинай? Шумо не? Лекин бе постоянни прописка намешава. Манам яксола будам. Ба хотири ҳамин дадам баъд ана регистратсиям пропискама постоянни задам, баъд дадам вида спорид. Агар намешидай. Админка ман гӯшна шидам. Хона харем. Чего именно когда есть жара гуфта? Мне жарко. Ширбиринҷ гуфти марам ширбиринҷ марам хезам якта ширбиринҷи тоҷикӣ кунам. Мамам хеле форида истай. Аями соати чанд буд ҷӯшонда мондам биринҷом оли хунук нашидаям. Майли дӯстони азиз хай. Ма каша хӯрда истам. Бра бобота бугӯ ширбиринҷ. Хай духтарон чини пухтаги ҳамаш тайёр. Якта шира мереза мечунам тамом. Хай ки духтараку дадам гӯшна мондай. Нарин апаҷон. Не мерам ки ба худо ина 2 соат шид дадам гӯшнагӣ дастус шида. Тиам гӯшна. Хай ти ёши бихе баку авқотора охи 8 сола гузашти. Я духтама чени ту буданда авқот мекардам. Дарамони Аллоҳ бошен, саломат бошен. Майли хай дӯстон, ман кушт мефира. Заряд бизан.